Салом алейкум бардорон алислом. Имрӯз число 23 март 2022. Ки то 21 бор додаги будем, боротона роӣ кардем радноиҷоно, боротон рафт уже. Насиб 26 март 3 рӯз пас отправка дорем. Ки бор дорам маҳрамат. И бороро ина ай мошин фровард десем, сортировка мекунем, дар дуни контейнер медорем, ҷо мекунем. 964 305 99 99 ё 925 306 88 88 да ҳамин номеро занг занед. ай 100 кило зиёд боша иншоалло мерем мегирем мебинем. ина контейнерро пурай радноиҷоно. 26 отправка дорем. мо дар Москва метро Шолковский пеши бозори Мандарин даем радноиҷоно. ай 100 кило зиёд боша ина мошина доставка бепул мерем мегирем мебинем любой чиза. ай Москва под Москва. Тоҷикистон тарафи Ғарм, Файзобод, Мискинобод, Норак, Ваҳдат, тарафи Кӯлоб ҳама ҷош мерава Кӯлоб. Тарафи Колхозобод, Қимсангир, Шаҳртуз, Қабадиён, Қурған, Уяли, Кӯйбеш, тарафи Ёвон, тарафи Норак, Ҳисор, Душанбе, Шаҳринав, Регар ҳама ҷош мерава. Беғарзи, Панҷу, Помир, Хуҷанд дига ҳама ҷо мерава. Любой бора мебарем радноиҷоно. Панотон ба худо занг занем. 26 март отправка дорем. ина мошинамо омодагия ҳозир мемонем иншоалло роҳӣ мекунем. 26 отправка марҳамат занг занем. ай 100 кило зиёд мерем мегирем мебинем. дар ҳамин канал подписатсия кунем. ҳама навигари бор дар ҳамин канал мебурояд. 964 305 99 99. Панотон ба худо.